сокини шаҳри ҳисор сулаймон баротов шикоят дорад, ки бештар аз 400 сад чорвои майдаи шахсии ӯро ба ҳисоби муассисаи давлатии Искандаркул гузаронидаанд ва ӯ зиёда аз 2 моҳ боз талош дорад онҳоро бозпас бигирад. ман бо бачаам ҳай карда дар раҳ 9 рӯз ҳай карда шарт рафтем бо Бобокалон ва Абдуҷаббор хуш кардем. молумои ҳисоб кард 247 сар буд. гуфтам амаки бо чӣ хизмат кунам? вақти ҳисоб кард хуш кард, гуфт ки ягон хизмат дар кор нест. ман рафтам дар онҷо ову ягон чӣ набуд. ман ов харидам, то бора 16 моши ов харидам. ана замистон кунҷоли пресс харидам. директори муассиса рӯзи барф рафтагӣ буд. хати ман 10 лимча кунҷола бурд. бо ман ҳамроҳ рафтем ба сари хуш. аз ҳама кор бохабар буд. 14 апрел шуд. омада гӯспандои ҳисоб карданд. ҷаббор 260 дона моли калон камбуд будай. мо замистон фаҳмидем. гӯспандои мана ба зурӣ гирифтанд. мана гуфтанд ҷавоб ту дар рав. ин мард мегӯяд, бо мақсади ҳалли мушкили чарогоҳ ва нигоҳубини мол бузу гӯсфандҳояшро ба молҳои муассисаи давлатии Искандаркул ҳамроҳ намуда, ҳамчунин як муддат барои ин ниҳод чӯбхонӣ кардааст. ман ҳамагӣ 5 моҳ чӯпон будам дава. ман чӣ камбутӣ дар хушаш мешуд, ман қарз карда мехаридам. мисол то боҳора бурем гуфта аз замистон манам хеле ҳаракат мекардам. ҳозир ман худам 32 000 сум ҳамо пули чорвои кунҷола қарз дорам. ҳам а пула мондам, ҳам а чорвом. як намояндаи муассисаи давлатии Искандаркул иддаои ин чӯпонро беасос хонда гуфт, ҳеҷ санад ё шартномае надорад, ки ин миқдор чорворо ба моли онҳо ҳамроҳ карда бошад. ӯ ки нахост номаш зикр шавад, камомади чорворо дар муассиса тасдиқ кард ва шаҳр дод, ки сарчӯбхон Абдуҷаббор Бобокалонов таҳти пайгард аст. назари Бобокалонов ба ин қазия маълум нест. худи Сулаймон ҳам тасдиқ мекунад, ҳеҷ санад расмие дар бораи ҳамроҳ кардани чорвояш ба моли Искандаркулро надорад. вале шоҳидону дигар далелҳое дорад, ки дар сурати санҷиши мунсифона беадолатиҳое ки нисбаташ шудааст ба исбот хоҳад расид. сулаймон баротов ба умеди он ки ягона манбаи даромади хонаводааш ва натиҷаи заҳматҳои чандинсолааш аст барқарор мешавад, ба вазорати умури дохила ва дастгоҳи раиси ҷумҳур муроҷиат кардааст. ин дуввумин ҳолате дар Тоҷикистон аст, ки ниҳодҳои давлатӣ моли шахсии шаҳрвандонро аз худ мекунад ва бар пояи набуди ҳуҷҷат барнамегардонанд. пештар чунин воқеа ба сокинони ноҳияи ҳамадонӣ рух дод, ки садҳо сар моли 46 нафар ба ихтиёри агентии таъминоти амволи махсуси Тоҷикистон гузашт.